ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз. Ассалому алайкум ба кулли пасбичикони канали Хона Тиҷи. шоми ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз 7 октябр якчанд хонаи фурӯши беҳтарина ба навор гирифтагӣ пешкаши шумо мекунем. ай ҳаматон хоҳиш мекунем меҳнати моро қадрдонӣ кунед, лайка бизанед, кадом меҳмони подписака дили хохонаро ҳатман дар камтара бинависед. дар навори оянда пешниҳоди шумо мекунам. ҳамата худованд нигаҳбон бошад, дар панни аъло бошад. дастгириро фаромӯш накунед. дастгири шумо пешраи мост. хуб дӯстони аз навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. хонаи аввалини мо 2 комната 6 сотиқ замина қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ чунтепаи шаҳри душанбе. нарша 200,000 сомон мега. марҳамат номрои соҳибиш дар рӯи экран ҳастад. дар ҷо соҳиби хона қайд карда ки хона хай замини аст. ҳастани хона миёна ремонтиш на чи замин мега калона хай 6 сотиқа точкаш мега точкаи хубе об свет ҳамаш пастанка. марҳамат кардами хонахари конкретнаи беҳуда занг назанем таге. занг зад бо қадид муомила мекунад. ай 200,000 бо мумкин арзонан кунам. хуб дӯстони азиз навори мо идома дорад. хонаи навбатии мо 3 комната 3 сотиқ замин қарор дорад дар ноҳияи синои шаҳри душанбе. нархи 350,000 сомон гуфта. марҳамат номрои соҳибиш дар рӯи экран аст. дар ҷо соҳиби хона қайд кардааст. хона фурӯшӣ воқеъ дар назди политехникум. ҳама чиз дорад. гардиш маҳкам мега. дарвоза дорад. харидори аниқ занг бизанед. беҳуда занг назанед тагия. марҳамат кардами харидори конкретна мега занг бизанед бо қадиш савдо мекунем. ма ҳаматон хоҳиш мекунем ки кадом навори мо тамошо яднаи лайка бизанем. кадом меҳмоне подписака фикри хита дар комментария бинависед. мо рӯи комментарияҳо навор мекунем. хуб дӯстони азиз навори мо идома дорад. ай ҳаматон хоҳиш мекунем яднаи лайка бизанед. кадом меҳмони подписака хонаи навбати 2 комната 2 сотиқ замин дар маҳаллаи гулбутаи поёни назди бозори Корвон ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе. хонаро састаяниш хубай. хона мега ҳама чӣ дораст. об свет ҳамаш пастоянка. бунгои тиббӣ масҷид ҳамаш наздикида мега пеши роҳ дай. точкаш мега точкаи хубай. ҳамагӣ 2 сотиқ замина. марҳамат кадоми харидори конкретна мега занг бизанед. беҳуда занг назанед тагия. дӯстони азиз навори мо идома дорад. хонаи навбати мо 1 комната 5 сотиқ замин қарор дорад ноҳияи Шомасур тарафи 9 километрда болои автодром да мега иваз мешавад бо хонаи ягон мошин. хона мега хади десен чихела 1 хонача кага гирдиш маҳкамаи дарвоза загид ҳамаш мега 100%. нархша 300,000 сомон мега. варианти алиштана ҳаст ягон хонаи мошин. марҳамат кадоми ягон хона дора ягон мошин дора сумқа мегира шага сумқа 300,000 дора мега бо арзон мешава. хади десен хона чихела. марҳамат ай номи канали мо газем бо хатон арзон мекунам. ай ҳаматон хоҳиш мекунем навора то охир тамошо кунед. яднаи лайка бизанед. меҳнати моро қадрдонӣ кунед. кадоми меҳмони подписака. хуб дӯстони аз навори мо идома дорад. хонаи навбати мо 1 этажа 2 комната 52 квадрат қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ шаҳри Душанбе. нархиш 270,000 сомон. марҳамат номрои соҳибиш дар рӯи экран. дар ҷо соҳиби хона қайки об бо кухни гарнитур шифонер кондитсионер телмекс фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад занг бизанед мега бо арзон мешавад. марҳамат шароитҳо шояд агар чизе ҳаста ҳама чизи хона хад мехарӣ хона хона евро ремонта хади десен чихела телевизор прилиза ҳамаша мегирӣ. харидори аниқ бошад мега занг бизанед. беҳуда занг назанед агар. дӯстони аз такрор ай ҳаматон хоҳиш мекунем ки меҳнати моро қадрдонӣ кунед. яднаи лайка бизанед. кадоми меҳмони подписака фикр андеша хита дар комментария бинависед. хуб дӯстони аз хонаи навбати мо 3 этажаи хона 2 комната дора 60 квадратай қарор дорад дар пеши мега бозори Корвон. ремонт нав фавран мефурӯшам. хонаи фурӯшӣ назди бозори Корвон назди масҷиди Калон пеши масҷиди Калон дафта мега хай десен хонача чихела састанаш мега хубай мега ҳама чӣ дора мега и ҳама бафтин 2 комнатача мефурӯша ҳамашани 2 комнатача мехарӣ.
برادران ده کمرته خونه را 250,000 تومان سه مرحمت کردیم خونه خرید کنکره زمزه و خود سودا میکنه. ای همتون خواهش میکنم که یاد لایک بزنید کدو میمونی پاتیسا سکر. خونه نوبتی ما برادران ایشان اتاژ ششم اتاژ ده یک کمرته 43 کوادراته قرار دارد در شهر وحدت نرخ 200,000 تومان سه مرحمت نویسه در اکران در اینجا صاحب خونه قای کرده خونه ریموتش میونه مرکز شهر وحدت خیابان رودکی چلاف ام مساحت 43 چلاف کوادرات ششم اوشیونه مرحمت خریده خونه چه خیلی ریموتش میگن میونه میگن از روزی ریموتش میونه خریداری انیق زنگ بزنید به زنگ نزنید همتون خواهش میکنید کدوم خونه خرید کنید نه زنگ بخواد معامله کنه خواهش تیلای میکنید که از لایک بزنید کدوم میمونی پچه که فکر اندیشه در کمتر بنویس حتما روی کمتر خواهم منوار میکنم. همه تا خداوند نگهبان باشه در پناه الله باشه زنده باشین دستگیر فراموش نکنید.